Салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омада ба канали Лалита Лайф. Ҳамаи мо медонем ки айбораи Абдурозиқ Барон беҳад дагиршон гуфти рӯзҳо шумиха бисёри бад шидагияй. Чӣ хеле ки бисёр одамо видеообращения мекунанд, отдельно Барон ақурат мекунанд, бисёриш Абдурозиқ ақурат мекунанд. Гапое мезананд ки дар ҳеҷ ҷо туғри намегирад. Лично ина фикри хидма ма мехоҳам бурасонам ба ҳамаи одамо ки иними ақуратҳои шумо ку вақти шумо худтон бо изо мекашанд ки ҳамо кӯдака шумо ақурат кардагин. Якумаш вай кӯдакай дар назди иқа мардакҳои калон ки ақуратш мекунанд. Ман наметавонам гапро такрор кунам барои ҳамаи шуморо. худтон медонед чӣ ақуратҳо кардагиян авая. Тошта Барон видео кад ки хай Абдурозиқ хамхелӣ кад, типа Абдурозиқ кидатиш кадагияй. Лично фикри ма ҳай, ман намедонам бисёр одамо может хатима согласиться мекунанд, бисёриш не. Ман хиёл мекунам и чиста хайпай. Чи ба хайпшон иқа вай шуд ки то падари Абдурозиқа дар барнома файруд карданд. Бор гуфти гапо обширный бад шид. Барои ки якумаш Абдурозиқ уже известный фақат дар Тоҷикистоне, ҳам дар Россия, ҳам дар дигар давлатҳо уже Абдурозиқа медонанд, мешиносанд. Лично моё мнение то, что её ҳам хайп кардастанд ки обширно хайп мешава. Баъд дар байни ҳоли як каса гунаҳгор мебуранд, и дикас бо оштӣ мекунанд. Ҳамон дар фикри ма ки дар кор нест омада ақурат кардан на Барона, на Абдурозиқа лично. Агар ки хайп набоша, ба гуфти шумо Баронҳо Абдурозиқа вақтиша нигаҳ кард. Хест як қишлоқи дур гирифт овардша, линҷакош кафидагӣ, датаи афтоб сӯхтагӣ, як костюми гуфти Барон худаш алюминий дар танаш. Ман боварӣ надорам просто ки Абдурозиқ то и дараҷара курнамак боша ки бихеза ози Барона ҳаму гузаштоша аёдаш бурорава кидатиш кунанд ё ки ҳамхе гапҳои безеб зананд. Барои ми мегум як бор ҳаматон логически фикр кунед. Одама гуфти гапо ҳеҷ кавай дастгирӣ намекард, бечора дар бозор меистод, ҳофизӣ мекард, рӯза намедонам то 15-30 сума кор мекард, намекардам кӯдак. Барон гирифт овардаша душанбе, дастгириш кард. Иқа гуфти гапо чизе ки Абдурозиқ надида буд дар ҳам қасини солаш, Барон ҳама чира барои вай кард. Барои ҳамин ман наметавонам бовар карда ки то што ози инми кор реальный, то што реально и видеообращение кард ки ина ти телефон, лекин и гап рост телефон ҳеҷ вақт дар дасташ намедонад ки инстаграми худша кор фармона ки мегуфтанд Абдурозиқ дилсоф вай ҳама да медура лайк мемона, ҳама да подписываться мекуна, аммо и кора намемона иншоалло бикуна ки мо ҳози фақат ира хезондестем типа ранги любой инстаграмои дига. Можно так сказать, одамой обычный натова инстаграмш, как ира звезда кадестан. Ҳамуда просто ку даже на ханда мегира мегавда ки шумо матон ки ина ти курнамак ихе кади ухе кади не. Ҳози Абдурозиқ ма фикри ма ки ҳози марда горе рафтор дора. Барон ҳаракат кард, дастгириш кард, чанд қай қуввати дошт, ҳамун одама хезон бардошт то миллион подписчика. Миллион подписчики тоза бе накрутка фақат Абдурозиқ дора. Ман хаша гуфта метавонам шумода. Ҳозир уже миллион зиёда галочка гирифтагия ки галочкаро бисёр одамо харидагиян. Это факт, это я знаю. У галочкаро худаш гирифтагия. Барои ки датао популярнаш кардагия, нами Барона кругуш Барон худаш ҳаракат кардагия. Ҳозир фикри ман ҳамия ки то шо Абдурозиқ пока хесте сай, Барон как-то гум шид. Ҳамхене Барон тишина рафт. ҳама ки ё қар кардагиян ё ҷудо шудагиян барои Барон қатъи Абдурозиқ нест. Не ҳозир я намуди хайпкуния ки ҳозир ҳамун кӯдак ҳама ақуратҳои ҳамаи одаморо гуфти гапо ба худ гирифтаеста, тоқат дора Барона хезондааста. И лично фикри ма ҳай, ман намедонам, мумкин бисёр одам ҳозир мегӯянд ки не у Абдурозиқ ита ина факт далел ита ута гап бисёр мешавад дар гирди ҳами меган кунҷкоӣ кунем ку ай тай нохун чирка агар бишнем макем бисёр мешавам хене. Агар шумо хеле реально ҳами кора нигаҳ кунен нестай, ягон хе ҷанг вай нестай. Барон Абдурозиқа бачаам мегӯ фақат, барои ки мо медидем бачаам Абдурозиқам беҳад сахт Барона ҳурмат мекард.
ака ҳаматон фикр кунен и реально ҳами кор реально шумо хел мекунен ки Абдурозиқ Латафо курдамакай ки аяк қишлоқ бечора кудака гирифта овардагиай и мехезаузи дитин сума дид мега давай барон итаота не Абдурозиқ дастасочан сума дидагиай барон любой кор барои вай кадагиай ки ӯ кудак ягон нодида чишмгишна неста хеле мебуд ку ки қатӣ барон буд чанд одам гуфт канданиш будан ай барон ки не мо мегиремуш мо ита мекунем ута мекунем ҳамун кудак агар мекард ки мекай меканахча ай барон ҳамун вақто ки бисёр дагир разбор буд дагирди ҳамун кудак аҳози это уже нелепа фикр кардан ки о тамом ура ба чизе харидан ё ки вай курнамак вай итари утари чӣ бечора гапош мезанен ҳамун кудаки бечорара дар кор нест просто ҳамин кора накунен и мумкин даже ягон гапшон грехтан боша ку ё ранги и барони ранги фарзанд қабул кардагия ки бачаам мегуфтуш як гапшон мегиреза бо мебинем ду рӯз пас ҳамашон оштӣ мешаванд мефаҳманд ки ҳо ягон нофаҳмоҳиш буд ё ки ягон касе реально дар байн ромада алло мондагия баъд ҳамаи шумо чӣ хел мешен бо гуфти гапо дар беруно мебинем ки беш сурат гирем гуфта подписатсияш мекунем ба кадом рутон барон дар кор нест на ақурат кунен на гапи лишни бизен просто тиха слизит кунен ки ҳамин корро чихе рӯ мегира ман шуморо лично фикри мая ки ҳоле нигаҳ кунен ҳамин долга намекаша як моҳ пас мумкин или даже камтар вақта мебинем ки бо ҳардуш оштӣ кардан бо ҳардуш шидан дӯст ҷура бо ҳардуш шидан яҷо бо ҳардуш кардистан якдигариша дастгирӣ ақуратотон датаи комментариё ё ки видеообращениётон ҳамеша мемонад ҳамуда дар кор нест як кудакай гапи лишни задан ё ки барона гапи лишни задан ақуратш кардан ки ты итату утату ирата кади ина чизоша нади не просто тиха все молчите и следите чӣ меша ояндаи ҳамин кор ман ха гуфтанӣ доштум фикри худма гуфтум барои ҳамаи шумо ки чӣ фикр дора дата комментария бинависен ман ҳеҷ кара ҳеҷ вақт ай фикрш гардонданӣ намешавам ё ки намегӯм ки не ты хеле фикр накун ай фикри мара фақат гӯш кар ҳар одам ҳақ дорад дар фикри чии худаш но просто айдими ақуратотон лишняй бигӯем фикротона видеообращение кунем бигӯем фикротона но беақурат ҳама дахай то боздид.